дар ҳудуди Россия бародаро аз Тоҷикистон мераванд, субҳаналлоҳ, чӣ бародар боша, чӣ хоҳар боша, чӣ модар боша, аз Тоҷикистон қарз мегирад, меравад дар Русия барои коркунӣ. ҳамин хеле даққап инам хеле бадбахтҳо мезана барои регистратсияшон мекунад, регистратсияшон фаршивӣ мебирояд. гап даҳу 3000-4000 рубли русӣ нест. Охи бадбахт кора карди ҳалол бика 3000-4000 рубли русӣ умета 20-25000 рубли русӣ дига дар патенросткунӣ сарф мекунад. яъне тақрибан то патена получат кадан 30-40 ҳазораш мепара бечорара. ва вақте ки фаршивӣ мебирояд да база даних намебирояд, ҳамун документш, ҳамун регистратсияш бечора мемона, чӣ кор карданша намедона. ё депортш мекунад бечорара, ё ки ягон ҷода мерава кори сиёҳ мекунад, дига грезу грез мекунад. ба ҳамин хотир бадбахто огоҳ бошен. бародарон ва хоҳарони гиромӣ, ҳамин кадомеш агар ҳамин кора кардак, ҳамин видеоша қатъи сураташ ма дарои кне, валлоҳи қасам ман мемонам суратоша, видеошо мекунам. ҳар як кадомша то бас накунан ҳамин кора. агар ки бас ки кардан ба морам бас мекунем. алло нигаҳбонтон боша. худтона эҳтиёт кунед. салому алайкум раҳматуллоҳ. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. бародарони ғариб, ман аз шумо хоҳиш мекунам, илтимос мекунам ки ҳамин писари маро як балок як суман боша аз барои худо хайр кунед ки ҳамин писари ман ҳамин шароит буро ки бепо мемона. охи ягон чӣ боша хайр ёрдам кунед, ба шумо илтимос мекунам. надори худо ман курши лачари мо агар не шароит боша ман нахоҳам одамома бипурсам. охи ягон чӣ боша ба шумо илтимос ёрдам кунед, шароит боша аз барои худо. ака худат чӣ гуфтанӣ? на бародар худаш гап мезани, падаршон чашмош нобиное бародаро, ба хотири худо як кӯмакшон кунем. пои ҳамин бародар пусидестай, на бо худаш ягон чӣ мегӯяд? бародаро ман чӣ гуфтанем ки як инсон хай шароит нест, аз барои худо 1 сумай 10 сумай аз барои худо хайр мекунад, худованд хайроша қабул гардонад. пои ман операция кардам, кина пусидеста, аиҷа буд ба аиҷа омад, аиҷа буд ба миён омада, мумкин пупса по москва равон кардан 600,000 гуфтания, чи духтур гуфтагиян ки операция бояд кунем. шароит нест, ина падармон нест, падармон чишмош кур, хай худам шароити нест. аз барои худо ҳар кас хайр мекунад, як хай мо чӣ гуфтанем?